ана ин очаҷони меҳрубони ман аст. ӯ ҳар саҳар ба мо хӯрокҳои болаззат тайёр мекунад бо меҳру муҳаббат. ин гуна хӯрокҳоро дар ягон тарабхона дидан ва чашидан номумкин аст. ана ин хоҳараки меҳрубони ман Нозанин. ӯ хеле нозанин аст. онҳо машғули корҳои ҳаррӯза ҳастанд. хоҳари хурдии ман хеле эрка аст, вале мо ӯро бениҳоят дӯст медорем. ана ин ман Сомон. Сомонҷон, лобаюча наҳорӣ тайёр. писарам, оҳистатар, саросима хӯрдан зарар дорад. модарам дуруст мегӯяд. дар дунё ҳама чиз ба инсонҳо зарар дорад. саросимагӣ, ғам, кина, ҳасад, ҳама инҳо зарар дорад, ғайр аз меҳру муҳаббати акаи азизи ман. офарин, офарин духтараки ширини ман. бачаҷон, ин корат як рӯз пас аст, як рӯз ҳаст, як рӯз нест. пас хонданат чӣ мешавад? очаҷон, ман бо ҳамун роҳбари корхона маслиҳат кардам. то нисфи рӯзи дарс мерам, баъд аз он кор. бачаҷон, фақат бо ақлона кор кун ки ҳамааш хуб шавад. ҳамаш хуб мешавад. аз дарсҳоят намонӣ. майлаш, ман дер монда истодам. чаро хӯрокатро нахӯрдӣ, писарам? саросемаам очаҷон. салом Сомон. салом фаридон. Коро бо ҳамун коро. бо ҳамун коро. ҳозир дарс ҳам сар мешавад. исто ки корои ваъдагӣ чӣ шуд? кадом кор? мо имрӯз назди раис бояд ки якҷо мерафтем. ту чӣ фаромӯш кардӣ? меравем. ба фикрам ҳамин шаб то саҳара худата дар курсии раис тасаввур кардия? нафаҳмидам. айрӯи туфлиёт паредеси, зеби раисӣ дорию афсӯс кисаҳо холӣ айда. медонӣ чӣ? гӯш кун, ба дарс меравем. Рафтем. В Таджикистане проводятся десятки международных конференций, симпозиумов и тому подобное. салом салом устод. устод. Боздер кардед. бахшиш. такрор намешавад устод. Дафтар кани, ручка кани. дар сумка аст устод дафтар. Боз риш нагрифтед. Чанд маротиба гуфтем шумо ба? бори охирин. дигар такрор намешавад. намешавад. Гузаритиш нет. Продолжаем. Но должен сказать, что сегодняшний Таджикистан занимает особое место. Что Таджикистан превратился в центр политических событий, политических мероприятий не только нашего региона, но и во всем мире. Об этом свидетельствует проведение Ботаника, всяких мероприятий. бача ошиқ шидаед. қуришканба чӣ шарқ шидӣ? میدونم اپاکاف را биё зиқ наша, мо ба ту як арӯси нав меёбем, мехӯрим мегардӣ. фаҳмидӣ пончик? ҳозир мо ба назди раис дар омада намегӯем ки барои кор омадем. нафаҳмидам барои чӣ? агар мо гӯем ки барои ягон кор омадем, шояд қабул накунад. агар гӯем ки мо аз ягон ширкати хориҷӣ омадаем, шояд моро қабул мекунад. рафтем. ассалому алайкум. ассалом. мо аз як ширкати хориҷӣ омадаем. бубахшед, раис нестанд, муовин ҳастанд, шуморо қабул мекунанд. мо ҳозир дар омадани раисро дидем. аллакай дар як лаҳза раис нест шуд. як чӣ мепурсидам, ҳамин дастгоҳ кор мекунад? ҳа, кор мекунад. ман бисёр мехостам аз ҳамин дастгоҳ дошта бошам, вале намедонам чӣ хел кор мекунад. шумо чӣ тавсия метиҳед? харам, нахарам? нигоҳатон мегӯяд ки нахарам. ассалому алайкум раис. با تو نگفتن که من بندستم.
ба ман баръакс гуфтанд ки шумо аслан дар утоқ нестед. گوش کن تو با تو در مکتب معلمانتون ناموختند که با کلان سالان چی خیل رفتار باید کرد، چی خیل سخن باید روند. раис лек аламовар он аст ки шумо дар рӯзи қабули шаҳрвандон майли қабули онҳоро надоред. برا сомон чӣ шуд? инҷо ҷои мо нест. шуморо бо ин рафторатон дар ягон ҷо роҳ намедиҳанд. ана омад. бача қариб мезадим. оҳо хуб ки ба тарафхона меравад ҳамроҳи ман. имрӯз бо янгаи наватон шинос мешавем. ӯро боз аз куҷо ёфтӣ? ҷӯянда ё банда гапа кам кунен кисоя кобен. ҳафта сомон дор мара мебаре? 100 ҳастай. мешавад рафтем. Привет. Опаздывать на свидание – это очень некрасиво. Здравствуйте. А это кто с тобой? Они же мои друзья. И что, теперь они каждый раз будут с тобой приходить? А что поделать? Они же мои друзья. Ира, что ты желаешь? Можно мне Цезарь и колу? Глаза у тебя такие красивые. Спасибо, ты меня смущаешь. духтари сархами хонақа бидай, ҳа? баъд занг мезанам. салом алейкум. салом. ба шумо ёрдам дар кор нест? дар кор баромадан мушкил аст? не, гузаргоҳи зеризаминӣ барои шахсони маъюбшуда дастрас нест. биё ба дигар роҳ биёед. майлаш. шаҳзода ҷони ман мои тобони ман бо ман бимон охир умеду армони ман шаҳзода кури намебинӣ? қариб монда буд ки мезадимон. ман нафаҳмидам ки чӣ хел шуд, аслан надидам. бахшиш мепурсам. шумо ҳеҷ чизро намебинед вақте ки дар мошин мешинед, на дар замине, на дар осмон. мошина падарат харидае, роҳам падарат харидае. ман бахшиш пурсидам ку? итаги залаяе. ту кие ки ин қадар ба сари ман дод мезанӣ? ман? ҳо, ту. ман ҳамон нафаре ки тоқати дидани ашкои туро надорам. ин қадар чашмакҳои зебо дорӣ. эй мардум, ба ман ягон кас ёрӣ медиҳад аз роҳ гузарам. ай! лайлоҷон, ма картата гир.
ту номи маро аз куҷо медонӣ? карташа дидам, номаш Лайло будааст. вайро меёбам, ҳеҷ ҷо намешавад. шаҳзодаҷон, ман ба кор дер монда истодам. боз во мехӯрем. майлаш, раҳмат. ягон хизматчӣ занг назан. майлаш, хуб. о, салом паричаҳо. салом сомон. салом сомон. чӣ хел шумо? ба ту дер кардан одат шудааст, а? салом Рима. О, привет, Сомон. ҳуҷҷатҳои коргарои навро ба ман медоден? Пожалуйста, застегнись. Директор здесь. Чӣ, футболка маъқул нашид? На. Компания «Раш Такси», слушай. Ширкати «Раш Такси» гӯш мекунад шумо. баъд аз 2 дақиқа такси назди шумо мешавад. дархосте ки дирӯз қабул карда будем рафта омад? бале нағз рафта омаданд Сомон. оне ки ба хуҷон равон карда будем чӣ? имрӯз соатҳои 3 бармегардад. тақсим кардани мукофот пулиро аз зиёдат набарорӣ. ана ҳамин гапатон маъқул шуд. корҳоро дидан гирем. хуб акай Сомон. тагизалаяе сомон? эй сомон. сомон. ҳуши ту дар куҷост? бахшиш, камакак дар фикр фурӯ рафтам. одамҳои нав омаданд. ҳуҷҷатҳои онҳоро қабул кун. шиносномааш? бале. майлаш, хуб шудааст. алло. салом сомон. созия бача. салом Фаридун. бачаҳо ҳама ҷамъ шиданд. Ту намегӯӣ? ту дар куҷоӣ? да битонка. пар биё. хоб, хай. бачаҷон, ту ҳамин шабгардиро кай бас мекунӣ? бочаҷон, ним соатак. бисёр не. ҳамин рафтаги шол якам саҳарӣ биёяд. чокади ойстатар мотору нағалта буд. чӣ шуд? имрӯз рӯзи ман набудааст. зиқ нашав. калитур омадате? калида мошина. рафтем, шумахер биё рафтем. сомон, ӯ фикр кард ки мошини ӯ беҳтар аст. лек дар асл мошини мо беҳтар аст. ёддорӣ дар филми форсаж Вин Дизел чӣ гуфта буд? чӣ гуфта буд?
муҳим он нест ки мошини ту чӣ гуна аст, муҳим он аст ки ронандааш кӣ аст. фаҳмидам. хтаранги бою бигидо. То вақти ту ҳастӣ ма бою мака. салом алайкум бародару. тигр бо ягон шогирди нав тайёр кардестай? Додарай, додар. Бием бозира сар кунем. алло, фаҳмо ҳози адаққа. партия 4-5 таша. сума мара. کجا بگردی نمیتوی؟ نمیکوی اوخی. سه کرول. سه کرول کمه شرطاغو. سه توز. جمعش که دودار امروز روزی موهای. بچه ها رحمت کلون برای بویدودگیتون تو بزدید. انا دیدی شف او ما را فریب داد. چی شده؟ رفته مای پولا بگی کیسه دابمو فقط خودم نگو که ما پولا دادم. قپلی بسیار ما چیکار میکنم؟ برای چی؟ این چیزی که از داو درون دیدی با آسمان نشه. این راهوی که ما میریم پای کالتا داره. تو دورا نمیبره. برای هم دو درجون خوندن تا محکم بقا ما ایتا امید درخشان داریم. میدونی که همین کارو عاقبت نداره. ما برای چی با همین کارو دست میزنی؟ این کسی ها کمپلی باشه. میبخشید من با کار دیر مونده ایستادم. نباشد پس از کار بیایید. میبخشید این گونه مناسبت رو با میزاج من باری اول میبینم. من مال مغازه شما رو خریداری کرده ایستادم. باز وقت قیمت خود رو بهوده صرف کنم. بخشش من برقصد نکردم. کوری نمیبینی؟ گیره کور میگویی؟ بخشش پرسیدم کو.
Итаги залаяе. лайло Бале? дар ин ҷо кор мекунӣ? ман туро чӣ хел мекуфтам. Бо нагӯӣ ки маҷнун шудаӣ. фикр мекунам ки маҷнун ба мисли ман ошиқ нашудааст. Аз ёдат баровардӣ ки маро чӣ хел гирён карда будӣ? бахшиш. Ман туро бахшидам. тувурия лайлоҷон, ҳозир ман ба кор дер монда истодам. анаи рақамҳои телефони ман бегони ҳатман занги туро мунтазир мешавам. Чӣ хел ман сухани маҷнунро мегӯям? майлаш лайлоҷон, ман занги туро мунтазир мешавам. ронандагонро ҳам ба маҷлис хабар кардед? бале раис. бисёр нағз. гӯш кун. сомон ба маҷлис тайёр аст? ӯ тайёр аст, ягон камбудӣ нест. бисёр нағз. метавонӣ равӣ. хуб шудааст раис. лекин ҳастанд ронандагони бевиҷдон ки аз мизоҷ пулҳои зиёд мегиранд. лекин касе намегӯяд ки худи ҳамин ронанда гунаҳгор аст. мегӯянд ки ширкати рахш аз мо пулҳои зиёд мегирад. як ронандаи беинсоф номи як ширкати калонро пас мезанад. дӯстон, биёед мо аз ҷумлаи ҳамон нафароне бошем ки бигузор кам бошем, аммо дар байни якдигар меҳрубон бошем. ба ҳама фаҳмо аст? саломат бошем. салом, лайло, ин туӣ? рақамҳои телефонатро медиҳиву боз телефонатро намебардорӣ. инро чӣ хел фаҳмем? лайлоҷон, маро бубахш. як рафиқам Фаридун бисёр занг зад, безор кард. занги туро хаёли ӯ кардам. шояд Фаридун не ё Фарида бошад. чӣ ман ба бачаҳои духтарбоз монанда? монанд нестӣ, чашмони ту монанд аст. лайлоҷон, шояд паго вомехӯрем. фақат не нагӯ, илтимос. майлаш? то пагоҳ. медони лайлоҷон, ман духтареро ки як умр орзу мекардам ва имрӯз бо ман аст. ин қадар манзараи зебо? худоҷон, лайлоро ту барои ман офаридаӣ. медони лайлоҷон, дар дунё ҳеҷ чиз ба монанди чашмони ту зебо нест. лайло, дӯстат дорам. бовар кунам. лайлоҷон, хоҳиш мекунам, чашмоне ки маро мафтун кардааст аз ман пинҳон макун.
азизи манӣ. Вау, ин қадар гули зебо. асали ман, ту аз ин гулҳодам зеботарӣ. Нахуд. Шояд ба театр меравем. гуфти ҳамон ҷораи дарвозим ки чизе ки далат. Меравем. меравем. сумката гир. имсол аз ҳисоби костюмҳои фирмавӣ як миқдор фоида дида будам. соли гузашта ки костюмҳои ҳархела овардам, каме зарар дидам. имсол дар чанд нуқтаи дигар мағоза кушо. аммо шиму костюми мардона не, балки танҳо занона ва кӯдаконаро низ овардан лозим аст. инро барои он мегӯям ки ман аз либосҳои занона ва кӯдакона фоидаи зиёд ба даст овардам. рост мегӯӣ. муборак бошад вайс. лайлоро дидам бо нафаре сайру гашт доштанд. чунон хушҳол будам ки фикр кардам ки тӯи вайро бемор хӯрдаид. чӣ хел тӯй? шояд ягон рафиқи дигараш бошад. ӯ ба рафиқ монанд набуд. ин ҳаётро набояд бозича шуморид. ҳатто наздиктарин дӯсти ту метавонад дар яке аз гардишҳои зиндагӣ ба ту хиёнат кунад. ман ба бевафои инсонҳо нафрат дорам. нафрат дорам. лайлоҷон, ин кас хоҳарчаи ман Ноз. акаҷон бия ба хона равем. ту рафтан гир, акад расида меояд. майлаш. ман рафтану нарафтанамро аз ака мепурсам, фаҳмо. нозҷон, ана ин тӯҳфа барои ту. ман тӯҳфа намегирам. хоҳарҷон, ин кас янгад мешавад. одам бо янгаш чунин рафтор намекунад. шумо во мехӯред. ту балоча, рафтем. ин чӣ гап? имрӯз ба дасти чӣ абас хоб хестӣ? ин боз чӣ нағма? ман нағма восилро намедонам. духтаре ки еркаатон медонад. чӣ? ман чӣ кор кардам? худатро ба нондонӣ назан, мусичаи бегуноҳ. медонед модарҷон, духтари еркаатон ошиқ шудааст. чӣ? ҳа, ба кадом як беаслу насаб, номаш Сомон. лайло, ин гапҳо ҳақиқат дорад? маро ба ҳоли худам гузоред. рӯзе ин духтари еркакалон кардаатон шармандаамон мекунад. ватани мо тоҷикистони азизи давлати сермиллат мебошад. ҳоло дар тоҷикистон зиёда аз 8 миллион нафар одамон зиндагӣ мекунанд. халқҳои сокини ватани мо бо забон, урфу одат ва тарзи либоспӯшӣ аз ҳамдигарон фарқ доранд. ҳамаи халқу миллатҳое ки дар тоҷикистон зиндагӣ мекунанд бо ҳам дӯсту бародаранд. бачаҷони ман, аммо чӣ кунем? ака китобтагиро ба хона дарсота тайёр кунем. ма теза тамошо кунам. кади бро, тайёр шӣ? Раҳмати калон. о, азоби бачаҳо сар шуда? чӣ ба?
опаго 8 март ку? оҳо тӯҳфаи ман чӣ бошад? тӯҳфаи ту манам охи. ман пагоҳ дуи дорам. Чӣ хел? охир пагоҳ зодрӯзи ман аст. дурух. рост? дурӯғ намегӯям. анамун хирсака ба ту харам. салом рустам. ва алейкум ассалом. дар корхонаи тағоят ҷавоне бо номи Сомон кор мекунад? кӯмакаш намоем? Не. кӯмак лозим нест, баръакс аз кор пеш кунед. охир ӯ коригари беҳтарини онҳост. хай ягон роҳашро меёбем ака. худи ҳамин рӯз. парво накунед, кори шумо ҳалшаванда аст. имрӯз ман бо бовари комил гуфта метавонам ки духтари ман зеботарин хонуми рӯи олам аст. зодрӯз муборак, духтарам. ташаккур, ташаккур. бубинед, хонумон ва ҷанобон, як меҳмони нохондае меояд. салому алейкум. бубахшед ки аввал ин ки меҳмон атои худо аст, дуюм ин ки ман дар ин ҷо тасодуфан наомадам. ман барои табрик кардани лайло омадам.
тасаввур кун ки туфаатро супоридем. метавонӣ равӣ. каш аробата. имрӯз агар лайло аз шумо бошад, фардо аз ман хоҳад шуд. барои кадом гуноҳ магар дӯст доштан гуноҳ аст? зодрӯзат муборак. бубахшед. алё, ҷон, ту дар куҷоӣ? ман туро аз наздик дидан мехоҳам. ман дар назди ҳамон кафеам. бубахш барои рафторҳои падарам нисбати ту. баъзе нафарони сарватманд фикр мекунанд ки ҳама сарвату дороияшон ҳамеша аз онҳост. аммо рӯзе мерасад ки ҳама ин сарвату дороияшон аз дасташон меравад. вой бар ҳолашон баъд чӣ мешуда бошад? сомон, ту бо ин суханҳоят чӣ гуфтан мехоҳӣ? лайлоҷон, медонӣ, ман гуфтаниям ки ту аз оилаи сарватманд ҳастӣ. ман бошам як бачае ки оддию зиндагии хоксорона дорам. сомон, ту чиҳо мегӯӣ? ман дар ин дунё бе ту як дақиқа будан намехоҳам. лайлоҷон, ту фикри инро накун. мерасад рӯзе ки ту он марди орзуҳои худро пайдо мекунӣ ва падару модари ту низ ба орзуҳои худ мерасанд ва ту хушбахтарин духтар мешавӣ. ба орзуҳои худ мерасӣ. ту барои ман ҳам ханда ва ҳам хурсандӣ ҳастӣ. ту барои ман ашк дар чашмонам ҳастӣ. ба ман ҳеҷ кас дар кор нест. ман ғайр аз ту дигар касеро намехоҳам. ман бе туи як дақиқа будан намехоҳам. ҳама орзуҳои ман ту ҳастӣ. ба ҳар як нафаҳмоӣ мо набояд аз якдигар ҷудо шавем. ба чашмони ман нигоҳ кун. ҳеҷ чиз ба монанди оғӯши ту гарми самимӣ нест. лайлоҷон, ман мехоҳам туро ба манзарае барам ки ту ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳӣ кард. меравем? меравам. рафтим ҷон.
омадӣ? ҳар сониямо бояд тера бинам ки ҷоида набошум мефора боши қадим ишқи ақони қапи даромада дилам май рӯзе дидам ширин шид зиндагим чанде шав набоша ёд кади бугу биё ма миём пайдо мешавам да пашти терезат ма ташнаи дидори тиамаи нозанинам ошиқ шиди баган мегум дига хеле бад чӣ намуди пайвандие ки мора дайру кард як сониям бе ту мегазара ба азоб ҳар рӯз ман бедор мешавам ба ёди номат то охирум фикрои май пешаи хуб дига бе ту маъно надорад тухаги ман бовар ки мада хиёнат намекунам натарс чӣ хелай боваред истифода мебарм вақти номи ту садо медаҳад дила ҳар нафас ту барои май ман барои ту бе ту бошам ман сарвайрон ту барои май ман барои ту дод мегӯм ҳама бафаҳмад дӯст медорам ту барои май ман барои ту бе ту бошам ман сарвайрон ту барои май ман барои ту бафаҳмад дӯст медорам сарсинфи ёздаҳум туро мебинам мефаҳмам бедорум хид мекунам ки зиндаам барои ту дил намекунам бас номи ту дар ҳар нафас ма қадид бошам ҳеҷ натарс дар ки ҷои набоше мегардем даст ба даст мо медонем ишқ қайру карда гарди мора ҳеҷ ка надора ин намуди эҳсосое ки то дод сарои мора ду бари мадаи май рости хирсандам вақти нисти марам дига намехандам дасти мара багӣ бар пушти хона рӯбаро нигоҳ биде бусанако ягон баҳона агар мараи сар пайдо кунам дунёда ҷаҳонам мегардам тера кофта пиёда пиёда кадом забонро омӯхтан мехоҳад? забони англисӣ. хеле хуб. бисёр мехоҳад забони англисиро аз худ кунад. шумо метавонед ба ошёнияи дуюм ба шуъбаи омӯзиши забонҳо муроҷиат намоед. дар он ҷо мутахассисон ба шумо кӯмак мерасонанд. ташаккур. саломат бошед. салому алайкум. созин очаҷон, ман намедонам барои чӣ маро аз донишгоҳ хориҷ карданд. чӣ хел намедонӣ? як санҷишро 3 маротиба супорида натавонистӣ? бар замин ба муаллимат дағалӣ кардӣ. очаҷон, ин ҳамаш дурӯғ аст. ман санҷишро барвақт супорида будам. аз кор барои чӣ озодат карданд? намедонам. ман коргари беҳтарини онҳо будам. хайр баъд? сабабаш дар чӣ аст намедонам. писарам, намедонам. боз ба ягон гурӯҳи авбошон ҳамроҳ нашуда бошӣ. шумо аз ман боварӣ доред? очаҷон, зиқ нашавин. ман ҳалли масъаларо меёбам. шумо фақат зиқӣ накунед. майлаш очаҷон. худатро эҳтиёт кун писарам. медонӣ сумайяҷон, бачаи қадбаланд аст, бачаи хушрӯй аст. вақте ки механдад чашмонаш медурахшад. лайло, гӯш кун, кан як занзан маҷнун биёяд бинем ку. майлаш, хуб, ҳозир? алло? салом ҷонам. ту ба назди мо меоӣ? ман бо дугонам. ҳозир парида меоям. бори аввал
мо вохӯрдем аввал ҷанг шуда будем баъд вай ба ма хӯза омад фасончоҳо салом алейкум номи ман халил аз шумо хоҳиш мекунам биё ба мо халал нарасон ман халили халалрасон имшом шумо меҳмони ман мешавед ин хел духтарҳои гизала бештар ба ман маъқул аст киро мебинем духтаро берун бироен одами дар кориро ёфтем духтароро нарасен биё мардонавор гап мезане кӯ бародаре гап занад вай бародари ман дар тоҷикистон нест омад саломи ӯро ман ба шумо ҳатман мерасонам модарҷон гирья накунед ана духтур омад гирья накунед ҳамаш хуб аст ҷарроҳӣ нағз гузашт зиқ нашавед ҳозир ба утоқи сардухтур дарояд ҳамашро мефаҳмонад бигӯед ки ҷарроҳӣ чӣ хел гузашт ояндаи фарзанди ман чӣ мешавад ҷарроҳӣ дар сатҳи олӣ гузашт апаҷон барқарор сохтани ҳаракати дасту пойҳои бемор дар ҷумҳурӣ ё ки берун аз ҷумҳурӣ метавонед ки ба шаҳрҳои хориҷа муроҷиат намоед салом мадин чӣ хел хуб ҳастӣ чӣ хел ту нағз саломати нағз ҳама нағз мадин ту маро нағз мешиносӣ коре мекунӣ ки номи сомон аз сари лайло тамоман нест шавад ҳамон ҷавон аз аввал ба ман маъқул набуд ман маошатро боз ду баробари дигар зиёдтар мекунам барояд ба ҷазираҳои туркия ё дубайро хат мегирам дар гапат меистӣ чаро не ту корро буд кун аз ин дунё чизе намехоҳам пас аз коре ки дирӯз нисбати сомон шуд дар беморхона аҳволаш чӣ тавр бошад ба гуфтаи табибон аҳволаш ниҳоят бад аст сутунмоҳаш сахт осеб дидааст пас маълум мешавад ки ояндаи ин кор хуб нест лайлоҷон аз ӯ дур шав ҳарчи зудтар беҳтар дугона мадина ту чиҳо мегӯӣ охир ӯ аз барои ман шуда ба ин аҳвол афтод сода нашав дугонаҷон яке рафта маъюб шуда монад чӣ мехоҳӣ умри ҷавонатро бо як маслуб гузаронӣ намедонам аз ин дунё дилам чизе дигар намехоҳад ғайр аз саломатии ӯ дигар ба хабаргириаш ҳам нарав нағзбинӣ ва ошиқӣ дар ин замона ҳамаш дурӯғ аст ӯро зуд фаромӯш мекунад ва ту низ ӯро фаромӯш мекунӣ зиндагӣ ҳолу давом дорад лайлоҷон салом опа биёед биёед салом модарҷон сомон аҳволаш чӣ хел бошад ман ҳозир меоям писарам шумо ба ҳозир гап занед сӯзан сомон чӣ хелӣ шукр ки хуб ҳастӣ бачаҳо сӯзан мо бо бачаҳо омадем сомон чӣ хелӣ се вағавқот
جای خوب یا دستنگا میره дар донишгоҳ чӣ фақат роҳбари гурӯҳ нисбати беасос хориҷ гаштани ту ба ректорат ариза навиштааст. лайло ба ин ҷо наомада буд? Сумон, ту худат нағз медоне ки ҳангоми ин ҳодиса ӯ бо ту буд. Ту барои ӯ шуда ба ҳамин ҳодиса галатидӣ. бачаҳо бахшиш бироен мумкин нест фаҳмидам. ози мебароем. майли бачаҳо шумо бароед маро дар берун интизор шавед. ози ман мебароям. сомон, як бор ба ӯ занг зан. ба ӯ занг занам? як бор занг. майлаш. алло, лайло, ин ман Сомон. чӣ хел ту? куҷо шудӣ ту? аз нигароният мурдам харибу хир. сомонҷон, хушҳолам ки овозатро мешунавам, лекин рафтори хонаводаамонро медонӣ ку? агар пар медоштам ҳозир ба наздат парвоз мекардам. чӣ кор кунам намедонам. аҳволам хеле бад аст. ҳатто ба кӯча баромадан ҳам намемонанд. лайлои ман, агар дил хоҳад аз чашми кӯр об мерезад. бас гап задан бас. ту медонӣ ки дар беморхона ҳастӣ. бояд хоб кунӣ, истироҳат кунӣ. лайло бошад аз қафои корбори худаш аст. мо ҳама бачаҳо дар донишгоҳ фақат ҷои ту холӣ аст. ман боварӣ дорам ки ҳамаш хуб мешавад ва ту тезтар ба донишгоҳ бармегардӣ. ҳамаш хуб мешавад. боз ҳамон бачагӣ, боз ҳамон донишгоҳ. ман фардо боз меоям. майлаш. хоб, эҳтиёт. хоб. гӯш кун духтарам, фикри он пойлучро аз сарат берун кун. фаҳмон? агар як бори дигар фаҳмам ки ту бо ҳамон пойлуч боз вомехӯрӣ, туро намебахшам. дадаш, ӯ бо одамони шубҳанок алоқа дорад. аз сабаби қиморбозиву рафиқони ҳаромаш ӯро худо задааст. агар поятро ба беморхона мегузорӣ ва ё бо ӯ вомехӯрӣ, пӯстатро мекунам. фаҳмидӣ? шин муҳаббат худоёровна, ба гумонам ки ҷавони осеб дида то ҳол ба худ наомадааст. албатта мо ин ҷо сарҷам ҳама якҷо ӯро наҷот медиҳем. ба андешаи сардухтур ин бемор шояд умуман роҳ гашта натавонад, аммо ин андешаи тахмини як нафар аст. мо баъди 2 даври ҷарроҳӣ ҳамчунин аз асаб ва ҳолатҳои рӯҳии бемор нигаронем. шанозаҷон, шумо ба ёрии пурраи табобати ин бемор розӣ шудед? бале. оё шумо медонед ки барои табобати барқарорсозиро гузаронидан аз 6 то 1 сол лозим аст? албатта медонам. ман аллакай нақшаи нигоҳубин ва табобатро барои як бемор барои 1 сол таҳия дар коллегия тасдиқ намудам. розигии модари беморро низ гирифтам. марҳамат шаҳнозаҷон, иҷозат. ташаккур. зиқ нашав. бар сари фарзанди одам ҳар чӣ ояд бигзарад. алло? о лаббай. ки очам? фаҳмидам, ҳозир меоям.
фишори очаам баланд шудааст. Ман бояд равам. намешинӣ. Рафтанам лозим аст. Боз фардо хабар мегирам. биё маро бардор шино. лайлоро ба ҳолаш гузор. агар садои мусиқиро намешунавӣ, аллакай дӯстдоштаи худро пайдо кардад. рақамҳо занг назан. лайло, ҳаво абрнок аст. биё равем. дар таги борон мемонӣ. пӯш хунук нахӯрӣ. рағмати калон, дар кор нест. маро ба ҳоли худам гузоред. майлаш, бахшиш. фаридун, як дури сардар гир. гап нест бразе. мегурезем меравем. Мегурезем, акаҷон. майро кидат некунем меравем. рафтем. тамошо меравем. рафтем. инҳо ба куҷо ғайб заданд? набошад худам мехӯрам доруро. ای صغیره معیوب، تو باز به خانه ما آمدی ها؟ لیلا را به حالی خودش گذار. ман бахшиши зиёд мепурсам. ман медонам ки ман дигар ба ҳеҷ кас дар кор нестам. лекин охирон бор мехостам ки лайлоро бубинам. алло, лайло, аллакай 20 дақиқа гузашт. аҳа. салом алейкум модар. ман нафаҳмидам. ин маъюб чӣ кор мекун дар инҷо? дигар лайлора фаромӯш кӯ, фаҳмидӣ? холам занай намефаҳма. ту мардаки ку, ту бояд фаҳмӣ. чӣ? ман бояд мардиро ба ту нишон диҳам? дигар дар ин тарафон набинем афтанд омада, фаҳмидӣ? аробаи маъюбиятро гирифта дар шав аз инҷо. модарҷон, аз қафои кор шавед, ба ин аҳамият надиҳед. бо ягам назан, бо ягам дард мекунад. як бор ба афти акат нигоҳ кун. лайло, боз ба ту чӣ шуд? азизам, мо ба хотири ту омадем ки туро хурсанд кунем. ту бошӣ гирья дорӣ. биё ба варзоб равем.
барои дилхушӣ. ман барои хурсандии лайло ба ҳама кор тайёр ҳастам. биё равем лайло. шумо ҳам фарзанд доред. ҳеҷ кас бадбахтии фарзандашро намехоҳад. ман аз шумо ҳеҷ чиз талаб надорам. ман ба назди шумо бо як хоҳиш омадам. биёед ба бахти фарзандонамон зомин нашавем. ин кор намешавад. ҳар кас бояд пояшро чини курпааш дароз кунад. хавотир нашавед. мо ҳадди худамонро медонем. қисмати фарзанди ман ба шумо маълум аст. бори охир лайлоҷонро бубинад. ман аз шумо хоҳиш мекунам, илтиҷо мекунам, иҷозат диҳед. не намешавад. моро ба ҳоламон гузоред. зиндагиро кӣ гуфт номард аст? ҳар кӣ гуфт худ то куҷо мард аст? зиндагӣ мард асту худ мард мехоҳад. сари болову дард мехоҳад. ба фикрам духтур занг мезанад. бардор. парвина, медонӣ сомонро бурда мемонем, меравем. Интихоб кун аз худ озир. Шашлик, мороженое ва шоколад. мороженое. аллакай шаб шуда истодааст. боз ин шаб ба битонка наравӣ. ин шаб бори охир аст ки ман ба пойга меравам. бовар кун, бори охир. қавл медиҳам ба ту. майлаш хай тезтар биёед. майлаш. Хоб. рафтем. хайр. хайр сомон. хайр. салом акай сомон. салом алейкум шаҳзодаҷон. ҳеҷ чиз нагӯед акай сомон. ҳамаашро бо чашмони худам мебинам. дар хотир доред? рӯзе ба ман гуфта будед зиндагӣ давом дорад. ташаккур ба ту шаҳзодаҷон. исто, ту маро чӣ гуна пайдо кардӣ дар ин ҷо? ман ҳамроҳии волидонам ҳамин ҷо сайру гашт доштам. ногоҳ шуморо дидам. он духтараки хушрӯча буд ку? лайло буд, чӣ буд номаш? шумо ӯро пайдо кардед? шаҳзодаҷон, куҷо мешавад? пайдо мешудагис ягон вақт. шахзода! майлаш акай сомон, маро фарёд карда истодааст модарам. пагоҳ шуморо хабар мегирам ҳатман. майла шаҳзодаҷон, ман мунтазир мешавам. майлаш ака, хайр. шаб шуд, фаридун куҷо шуд? ҳаво борон меборад чӣ?
қиёмат кунад. салом хулом ба ман ягон кас мега ҷа чӣ гап шида оқибати шабгардиёму ҷураҳои бад ҳамин. Kubrabi, Damra. Алло, Набадур милиция. Нишон. ин ман 01. шумо дар куҷоед? рафиқ генерал, сабабҳое буданд ки шумо аллакай 3 дақиқа дер кардед. ҳаракат мекунем ки бартараф намоем. нишон. зуд амал намуда аз рӯи дастурамал вазифаи дар назратон бударо иҷро намоед. муваффақият мехоҳам. омодагӣ рақами 1. омодагӣ рақами 1 барои ҳуҷуми фаврӣ. мо шуморо фаҳмидем. айёре 101 ман нишон. 101 ман нишон. гурӯҳ барои гузарондани ҳуҷуми фаврӣ омода аст. Истед! Дасту ба боло! Ором! Яроғро партов! Бепаронам! Наздик наед! Бепаронам! Яроғро партов! Бепаронам! Яроғ ба замин!
рафиқ генерал-майор, амалиёт ба хубӣ анҷом ёфт. آفرین. اکنون شما فهمیدید که زمانی بی سر و سامانی ها گذشته رفتند. دیگر وطن بی صاحب نیست. وطن صاحب دارد. برید آنها را. Ассалом. Салом алейкум. Омадед? Бале. Корҳоятон хубанд? О, нағз. Ту чӣ хел? Нағз, раҳмат. Ама нағз. О, бале. Чӣ хел Юсуфҷон? Ама хуб? Ама нағз? Танзим. гӯш кунед, шабу рӯз кор гуфта медавед, лекин баъзе аз шаҳрвандон аз кормандони милитсия тамоман розӣ нестанд. ҳар коре ки мо мекунем барои тинҷии амонии кишвари азизамон аст. на ҳар кас мефаҳмад. як чиз пурсидан мехостам. хоб ҳамсояамон модари Сомон имрӯз ба хона омада буд. барои ҷарроҳии Сомон пули калон лозим будааст. барои ҳамин хонаашонро ба фурӯш гузоштаанд. Сомон бисёр бачаи хуб аст. ҳаракат мекунем кӯмакашон кунем. ман баромада истодаам. алло лайлоҷон, чӣ хел ҳастӣ? о мадинҷон, чӣ хелӣ? Мешавад, ташаккур. Ту чӣ хел лайлоҷон? о созам. чӣ кор карда истодаӣ? чиз, ман ба ту як хабари хуш дорам. чӣ хабари хуш дорӣ? ҳа лайлоҷон, фаҳмидам Сомон хонаашро фурӯхта аз ин шаҳр меравад. мадина, ту чиҳо мегӯӣ? ҳа, ин рост аст. алло лайло, алло. нағз кардем ки рафта сари манзили фаридун дуор карда омадем. рӯҳаш шод мешавад. шаҳри Москав меравед? сомонҷон мебахшӣ, ман камтар дер кардам. ту як ҳаёт дер мемонӣ, аммо муҳим ки омадӣ. паҳ ҷигарача сақадихта. лайло омад. медонам ки маро бахшиданат ғайриимкон аст, вале хомӯш наист. ақаллан охирон бор чизе бигӯ. ту аз ман чизе шунидан мехоҳӣ? агар анамин қатраи ашкатро ба ҷои аввалаш гузошта мешуд. раҳмат барои он қадар рӯзҳои беҳтарини ҳаётам ки бо ман будӣ.
лайло, ман медонам ки ту охирон сухани маро шунидан мехоҳӣ. ин суханро ту ҳаргиз фаромӯш нахоҳӣ кард. асолчаи ман хай. барои мана ҷунина асон ай бораимона менависам ғазал шӯиро мондам беасар мондам беасар ту барои мана ҷунина асон ай бораимона менависам ғазал шӯиро мондам беасар мондам беасар фикрои зиндагӣ алиш мешидай сол ба сол пианист шид муштое ки доран масол ман мусиқида омадам да ҷавоним тера дидам баъд шидам шоири кӯчагӣ сурати вайберта алиш кардӣ гӯё хирсандӣ гӯё парвона дорӣ гӯё дилаи макандӣ гӯё қатъӣ агар намешид боварат мекардам не ки ту гӯё хирсандӣ гӯё механдӣ алло асал салом биёштӣ пушаймонестӣ ки мара дӯст доштӣ тайёрӣ дидам ҳами гапора хирсандӣ ма ту киштӣ айби май не ки телефона ту набардоштӣ ман мегуфтам рафторат намунаи дигаро ай мегуфтам якта гилай дигаро ҳама хорай не ки ӯ боғи дидагим хорои марғелон дошт мумкин мара дига кас интизорай ту барои мана ҷунина асон ай бораимона менависам ғазал шӯиро мондам беасар мондам беасар ту барои мана ҷунина асон ай бораимона менависам ғазал шӯиро мондам беасар мондам беасар шамулак мераса рунда лави барда механди дуруға баҷо дори дарда мефораму нурӯзумун бар бигарда интизорем ранги светофори зарда ма тера нигоҳ надорум ту мегӯяю безорум мардумон доғем ки шавем муштир мепои бантаи чашмот ханда мегирад дакору ягон ороми мара баркиштӣ байни муда як метр ранги масоҳати уқёнус метовад дар назар мегуфтам дастота сар наметам не ки да охира ишқимо намонд ягон асар шабо ай борат менависум фикрои беасор бачаҷон ватано хунук нест хунук ҳа хунук Около 50% от общего числа травм заканчиваются выходом на инвалидность. Повезло парню. Как мой сын? Мамаша, что грустим? Ваш сын будет ходить. Поздравляю вас. Огромное вам спасибо.
алло алло учаҷон ба наздики ман чипта дорам мебиёям хайр учаҷон шанузҷон медонӣ ин қадар хизматҳое ки ту барои ман кардӣ ман чӣ хел бармегардонам намедонам. ба ман ҳеҷ чиз лозим нест. муҳим худо аз ман розӣ бошад. медонӣ чӣ шануз? Чӣ? як чиз гуфтан мехоҳам. ман кам кам ҳунари сарояндагӣ ҳам дорам. ту агар туй кардӣ маро дар туят даъват кун. ман ба ту суруде мехонам ки ту ҳаргиз фаромӯш нахоҳӣ кард. язнара ки ёфтам даъват мекунам. майлаш нағз монед. дар тоҷикистон ки расидем албатта тамос мегирем. занг зада истед? хуб ман туро ба ҳеҷ кас намедиҳам. ту танҳо аз мани аз ман мемонӣ. ассалому алайкум. сомонҷон салом ака. шумо нағзен? ама хуб. фарҳи чӣ шудаӣ? нағзен ака созен. ассалому алайкум. шумо нағзен ака хубен? хайрдин масалан контракти полша чӣ шуд? шеф рӯзи душанбе маълум мешавад. душанбе 100%. хуб майлаш. сомонҷон саломатиё чӣ хел шуд? соз шукр аҳмад. саломатию нағз. бо дастгирии шумо шукронаи худо ки амиқа шудем. ҳазор раҳмати калон. дар ин дунё дасти касеро ки гирифти фарзандам пас фардо дасти туро ҳам мегирам. шунидам ки нисбати духтари ман чӣ мақсаде дорӣ? бале падар, шумо дар ҳақиқатам бисёр духтари хуб тарбия кардед. дар ҳама пастиҳои зиндагӣ ӯ бо ман буд. аз шумо хоҳиши бисёр дорам ки бо рӯзигии шумо бо ӯ хонадор шавам. агар ӯ розӣ бошад чаро не? ман хушбахтии шуморо мехоҳам. меҳмоншоҳ, хоксори шефа дидӣ? бо инсоне ки ҳоло домод нашудааст мисли фарзанд муомила мекунад. хайрхост. Для него Рубин всего лишь камень. Вай-вай.
сомон ин баҳода дар ҷахилаш танҳои қадар чиза баро ки хардӣ довиҷон бо даиҷа бародарое ҳастанд қати бародари ман ки шояд савобаш мерасад барои ҳавай фикри вайёрам кардан дар корай имрӯз ман ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки ва ман тасмим гирифтам ки ба ҷои ман як ҷавони фаъол ки беназир аст ва ӯ ҷавонро ҳамаи шумоён мешиносед. Як замон ӯ дар ширкати рахштаксӣ кор мекард ки номи ӯ Сомони Шарифзода аст. марҳамат, пешвоз гиред. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. хайр, акнун корро бо раиси наватон идома медиҳед. салом дӯстон ва ҳамкорони азиз, медонам ки ин лаҳза ҳама шумо дар ҳайратен, аммо ҳаминро мегӯям ки бояд ба худ ва ба орзуҳои худ бовар кард. ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки соли 2017-ро соли ҷавонон эълон гардонид ва мо ҷавонон ба ин мартабаҳо расидем. мо ҷавонон ҳамеша пайрави пешвои миллат ҳастем. асалчаи ман, иқама хушрӯчаем. ман шӯхӣ кардам. дар ин дунё ранги ту ҳеҷ кас хушрӯ нест. чӣ кор кардаист? ман рафта косаҳоро шӯям. имрӯз ту ид дорӣ, ту бояд ягон кор накунӣ. Не, ман рафта косаҳоя шӯям. даро касе мекӯбад. ассалому алайкум амак. биен, дароен. ба хона дароен? Не, бачаҷон, ташаккур. медонӣ, имрӯз лайлоҷони ман зуд рӯз дорад. хоҳиш мекунам, чӣ мешавад ки ҳамроҳи ман наздашон биравем. ӯ хурсанд хоҳад шуд. پسرم مرا ببخش. سامان تارت میخوایی؟ ما خور. تو هم خور. تو هم میخوری. ما امروز همه تارت میخوریم. تو هم خور. تو هم خور.
سامان سامان من به تو مقل شدم نگاه کن من خوشحال شدم برای تو امروز زاد روز دارم تو تارت خوردن میخوایی وای هم خیلی با مزه است بیا من به تو تارت میدیم امروز زاد روزی من است تارت риёкор мабош ба нафаре ки ба ту бовар дорад бовар макун ба нафаре ки риёкор аст дар зиндагӣ се чизро бахшиданаш номумкин аст хиёнат дурӯғ ва нафаре ки ба ту қавл дода буд ки ҳеҷ вақт туро тарк намекунад аммо сад афсӯс туро тарк кард баъзе нафарони сарватманд фикр мекунанд ки ҳама чиз дар зиндагӣ барои онҳо дастрас аст мардуми оддиро ба назар намегиранд аммо ман фикр мекунам ки аз ҳама бойгарии калон ин саломатии волидайн ва хушбахтии оила аст мегӯям пул одамро дигар мекунад пул кӣ будани инсонро нишон медиҳад бойгарию инсон будан бениҳоят муҳим аст зиндагӣ давом дорад шиква кори марди заиф аст